бум тамомияти арзӣ ва якпурчагии ватан вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди меҳанпарасти кишвар мебошад. имрӯз бо шарофати заҳматҳои шабонарӯзии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ниҳодҳои қудратӣ дар якҷоягӣ бо сокинони ҷумҳурӣ суботу амнияти кишвар таъмин аст. аммо бо вуҷуди ин гурӯҳу шахсони алоҳидаи манфиатҷӯ новобаста аз мансубияти миллӣ, нажодӣ ва ҳайсияти эътиқодӣ ҳамеша дар талоши онанд, ки зиндагии орому осоиштаи мардумро қурбони манфиатҳои хусусӣ ва гурӯҳии лаҳзаинаи худ кунанд. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи назди сарҳадии ҷамоати деҳоти Хутани ноҳияи Фархори вилояти Хатлон ҳудуди хизматрасонии дидбонгоҳи сарҳадии рақами 2 Кокул қисми низомии 0307 раисати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон далели қочоқи маводи мухаддир дар ҳаҷми махсусан калон аз ҷумҳурии исломии Афғонистон ба Тоҷикистон ошкор ва пешгирӣ карда шуд. зимни амалиёти боздошткунии шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Ёров Абдуҷаббор Абдухолиқович соли таваллудаш 1975 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Лоҳутии ҷамоати деҳотии 10-солагии Истиқлолияти шаҳри Турсунзода оиладор қаблан бо моддаи 200 қисми 4 ба муҳлати 13 сол аз озодӣ маҳрум карда шудааст боздошт шуд. Ёров Абдуҷаббор соли 2021 ба муассисаи ислоҳии сукунатӣ интиқол дода шуда муҳлати ҷазои боқимондаашро дар шароити маҳбаси сукунатӣ бояд адо мекард. аммо номбурда аз ҷинояти қаблан содир кардаи худ хулосаи зарурӣ набароварда баръакс ба ҷинояти навбатӣ даст задааст. ман соли 2014 ба моддаи 200 қисми 4 қадим маводи махотир қатишида будам. соли 2021 биромадам. писарам Ёров Баҳром, ҷиянам Ёров Махсудҷона гирифтам, Фархор рафтам. аммо маводи махотира мегирам гуфта вақте кормандои амният маро дастгир кард. ман бояд вая гирифта границаи Ӯзбекистон бурдам дар кор буд. дар натиҷаи аз назаргузаронии ҷои ҳодиса 2 адад халтаи полиэтиленӣ бо 100 адад бастаи дорои маводи мухаддири нави ҳашиш дарёфт ва мусодира гардид. тибқи хулосаи мутахассисони шуъбаи экспертизаи судии агентии назорати маводи нашооварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон маводи дарёфтшуда воситаи нашадори нави ҳашиш буда вазни умумияш 100 килограммро ташкил медиҳад. вобаста ба ҳолати мазкур аз тарафи раисати тафтишоти Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастрасии моддаи 200 қисми 4 банди д кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. баъд аз анҷоми пурраи чорабиниҳои оперативи тафтишотӣ парвандаи ҷиноятӣ нисбат ба Ёров Абдуҷаббор Абдухолиқович барои баррасӣ ва қабули қарори қонунӣ ба мақомоти судӣ ирсол карда шуд. дар натиҷа бо ҳукми суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе Ёров Абдуҷаббор Абдухолиқович ба муҳлати 18 сол аз озодӣ маҳрум карда шуд.